ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. имрӯзи 3 апрел аст, рӯзи якшанбе. Қарор дорум дар муши бозори Душанбе ва ин канали Автолайф аст. бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам ман Суҳроб. ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям бародарон. дар ин навор якчанд мошинои беҳтарина аз мошин бозори Душанбе ба навор гирифтаем. имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем ва аз ҳамаи бародаро, аз ҳамаи подписчикои канал хоҳиш мекунам, телеграм канали мо дар комментария ва дар описанияи видео ҳастай. хоҳиш мекунам даромада дар телеграм канали Автолайф обуна шавен. дар уҷа видеоҳои навам барои шуморо ҳама рӯза пешкаш мегардад. навора то охира тамошо мекунем. дастгиёро ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш намекунем. навор дар яктаи лайка бигзорем. касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, дар канал обуна шавен ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. саломат бошед. худованди меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. марҳамат бародаро, Mercedes S-Class кузовҳои 221 222 кардагианд. имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. объеми моторош 3.5 бензинай. ҳолати беҳтаринаш. хоб 4 та балон нав. салом шак мегирем, салом шак тамошо кунем. Вабагреф лифт, автопилот, 227 000 пробег дора. Хоб автоматай коробкаш, кондиционер, боркомпютер, климат-контрол. Хоб потолокаш панорама. Хоб барош худаш якаша маҳкам шад. нархша чанд сум тияка? То нархш 210 000 сомонӣ. хайрдори аниқ бошен, бо муомила дорад. номро кара мемонам, занг бизанед, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. хоб 985 55 34 80. Lexus 350 бародаро, соли 2014. марҳамат тамошо мекунем. мошина якни мошинаи вагон гирифтан шуд. объеми мотор 3.5 бензин, расход 12 литр дар шаҳр дар расход дора. тамошо мекунем. состояние беҳтарин шуд. касои даг мақбул мешавад. касои даг мақбул мешавад. номро кара мемонам, занг бизанем. марҳамат. обогрев, лифт, автопилот, мультирул, старт-стопай, коробка автомат, кондиционер, люкам дора. марҳамат, як салон шахсӣ тамошо кунем. роз дигар якчанд бародаро аз Корея ва дигар ҷоян Lexusро пурсидагӣ буданд. марҳамат, нами барои шумоай мақбултон шуд. номро кастай занг бизанед, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. нархша чанд сум тияка? 300 000 бо арзонан мешавад. номероша мемонам. 918 50 19 16. асраҷи бародаро, хоби наракта ҳолати хубаш тамошо кунед. 2007 солай. объеми 1.6 инжектор қатӣ, 4 та балонаш навай, вагони бензини холӣ. оз як салонша мегирем, тамошо кунед. касоидак мақбул мешава. номро якара мемонам, занг бизанед, қайтон муомила мекуна. де электропакет дора. коробкаш механикаи наворто ҳамаш кор мекунад.
Чехолош ҳамаш наван. Потолок нав. Коробкаш механик. салонша тамошо кунем бародаро. ҳамаш қоидави навай. чор таваллон нав. нархш чанд шиди рака? нархш 78000 сомон. бо муомилаам дора. номро якара мемонам, занг занед қайтон муомилаа мекуна. солои наваш ҳолаташ хубае. номро яка 928 18 55 57. 57. ҳолати хубаш. мерседес сечка бародарон 99 сол объёми диққатияй газ бензин қатӣ. ҳолати хубаш тамошо кунед. газ бензин ҳардаш ҳастай. мотор 2 автомат D+, 4 таваллонш навай. ҳозир ман ваҷоша камера мекунам, бо худтон бинед пурра маълумот мегирем. ҳозир як салонша мегирам. чихоло ҳамаш навай. потолокам навай. ҳозир як гап пеш бигирамаш. коробкаш автомата, печка, кондитсионер ҳамаш кор мекуна. 346000 пробег дора. ҳозир як гап пеш ҳама гирмаш. ба нархша чанд гуфти рака? нархи 62000. тайр бо муомилаам дора? бо муомилаам дора. номро тамом пеш дастай? ҳозир ман номро якара мемонам, касои ки мақбул мешава занг занем. сечка хар бисёри бародарон маро фармуданд сечка бигир. ҳамин барои шумо 880 номрош 880 70 00 50. 99 сол объёми диққатӣ. автомат D+ ҳамаш ҳаст. балоношам навай. Toyota Corolla бародаро хубинакта ҳолати хубаш тамошо кунем. вагони 2006 сол объёми 1.5 қати бензини холӣ. 4 таваллонш навай. ҳозир ман ваҷоша камера мекунам, бо худтон бинед. оиди ҳамин мошин пурра маълумот мегирен. 4 таваллонш навай. ҳозир як салонша мегирам. даро электропакетан. коробкаш автоматай. потолок ҳама навай. чихолошам навай. ҳозир як гай қафо мегиримаш. ҳолаташ хубае.
تا балонди нав. Ози агар қафо мегиримш. Нақша чанд гуфти рака? 90,000 бо муомила дора. Номро якара мемонам ай пеш занг мизанем қайтон муомила мекунам. Номро яка 96 70 57 57. Ҳам номро кор мекунам? ҳам номро. Коробкаш механика. Ози агай пеш мегиримаш. Тамошо кунем бародаро.